Ассалому алейкум дӯстони азиз. Умедворам ки ҳамаи шумо сиҳату саломат ҳастед. мо ҳам шукронаи худосозим хубем. имрӯз панҷум рӯз душанбе рафтаистам барои маҳваша гирифтанӣ. бисёре апҳо хоҳаро дар инҷо зиндагӣ кардаган ин тарафҳоро медонам. барои ҳамн раҳимо камтарак дарозе то мактаба ним саата раҳай як тараф. барои ҳамн гуфтам камтарак хати шумо бурам дурии раҳ нафаҳмам. рафтаистам хай остоста. овози мошинам бисёр. маҳваша мегирам, насиб боша меёрамша. чӣ гуфтаниям ба шумо дӯстони азиз. бисёре дар комментария менависед ҳамин кори фаберлик ҳақиқат дорад. бале дӯстони азиз, биёед кор кунед ҳамроҳи мо. ҳақиқат дорад. ойлик метия туфҳои бисёр дорад, скидка бисёр дорад, распродажа. ҳамон молҳое ки мо харидорӣ мекунем ай мағоза ҳаморо харидорӣ намекунем. аями компания заказ мекунем меёран, ҳам ба хумона фоида меша, ҳам дар оила бо скидка мегирем. ҳозир хай ҳамаи мо шумо медонед дар ҳамон мағозаҳам дар ҳама ҷо нархҳои ҳамаи средствоам нархҳои ҳама маҳсулотҳо қиммата. барои мо дар ҷо бо фоизи арзон мегиред, шумо бо скидка харидорӣ мекунед, истифода мебаред, маъқул кишед, ба дигарон пешниҳод мекунед. ман худам истифода бурдагиам медонам. барои ҳамон баҳри шумо пешкаш кардастам. иншалло ки пага борон меояд. ман заказ кардагим борон меояд, баҳри шумо нишон метиҳам ки кадом маҳсулотҳо беҳтаринай барои ҳар як зани тоҷике ки дар ҳамин ғалибия ва ҳамон маҳсулотҳои таҷҳизоти аввал мегӯям ку зарури аввал ҳам хеле ҳамон собун, шампун, порошок, ҳамин чизо маҳсулотҳое ҳастае ки ҳар рӯз мо дар оила истифода мебарем. ҳар рӯз барои ҳамон ман заказ кардагиам меёранд. иншалло шумодам нишон метиҳам. ҳам хеле ҳамира гуфтанӣ будам. хай маҳвашам гирифтам, нишон метиҳам то на маҳваша. бояд бо магазин бидроем ядо чи бо дар кора бояд бигирем. ҳамаша бо нишон метиҳам. маҳваша гирифтам, оста рафтаистем. ин куркаша дина аз он заказ кардем. мо иро пештарак заказ кардем набошам. ай фаберлик заказ мекардем. дар фаберлик чӣ хеле ки медонед либосҳо ҳам ҳастай. инам хеле гирифтамша рафтаистем ва бисёриҳо мегӯянд ки мо наметонем. вақте ки одам дар худаш боварӣ кунад, худта боварӣ кунӣ, иншолло ки ай даст меояд. ҳамаи мо занои тоҷик ба сабру ба тоқатем. барои мо сабр дар аввал сабр кардан дар кор, кӯшиш кардан дар кор, ҳаракат кардан дар кор, нагуфтан дар кор ки ман наметонам, ай дасти ман намеояд. гуфтан дар кор ки ман метонам, ман бояд бутонам. наметонам не, ман бояд бутонам, ҳамин корро бикунам, пеш биравам. инам хеле хай маҳваш инам хеле гирифтагимша. ине сумка мегира не ҳичи хунук хӯрдасти? ҳаво беҳад хунукай. намедонам барои чӣ хунук дига. ами қаки дар тоҷикистон гарм када иҷо хунук. давида бо меравем. ҳам магазин медурам яду чи дар кора бигирам. гуфтам инҷа яду магазин дуромади аблошка барои китобошон бигирем. мегӯям китобошон яташ калона яташ майдай чӣ нашидестай. дар магазино аблошка не анаку ай аз он заказ кунем яке размерош намеоям. гуфта кофтум магазиноро нест. анаку намедонам ай куҷо мегирем.
Хай шаварма мегум набошам язнатон мегум аяму медведпова омадан ишта аягон канцлярни чиёдур омада мегирада инҷода набудааст. Инам хеле ага китобашонро навдодан дар дафтарашон гирифтагиамон дар китобашон ако китобо надонӣ размершо ядаш калом на ядаш майда барои амо обложка кофтанӣ будам наёфтам. хай ҳозир насиб боша мерасем хонада боз ҳонияро гусел мекунем мактаб. дӯстони азизу меҳрубон, хона омадам. баъд хостам барои шумо боз ҳамин маҳсулотҳои компанияи Faberlic пешниҳод кунам. чӣ хеле ки дар ҳамин рӯи экран мебинед ҳамин маҳсулотҳоро ҳамаша дар компанияи Faberlic ёфта метавонед ва бо нархҳои дастрас. ба кадоме ки маъқул боша марҳамат дар номерои болои экран буда нависад. хайр, то видеои оянда дар паноҳи худо бошед дӯстони азизу меҳрубон.